ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. барномаи иттилоъоти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. дар студия Оишаи Саттор. дар шаҳри Душанбе марҳила ба марҳила барои хизматрасонӣ бо сифати коммуналӣ ва вусъати тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ имкониятҳои техникӣ ба талаботи замон мутобиқ гардонида мешаванд. имрӯз бо иштироки раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ зиёда аз 400 техникаи нави коммуналӣ ки дар асоси ҳамкории дуҷониба дастрас карда шудааст, муаррифӣ карда шуд. гузориши хабарнигорони мо. имрӯз бо иштироки раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва намояндагони сафорати Ҷумҳурии Халқии Хитой дар Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯнамоии техникаи коммуналии ба шаҳри Душанбе ворид шуда доир гардид. таҳкими заминаҳои техникиву имкониятҳои моддии муассисаҳои коммуналии шаҳрӣ ва дар ин замина баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ барои тозаю озода намудани муҳити зист ва муҳайё намудани шароити арзандаи зиндагӣ ба сокинони пойтахт пайваста дар меҳвари таваҷҷӯҳи раиси шаҳр қарор дорад. солҳои охир дар соҳаи хизматрасонии коммуналӣ ва истифодабари роҳҳо мушкилиҳои норасоии техникаҳои замонавӣ ҷой дошт ки ин ба сифати хизматрасониҳо таъсири худро мерасонид. бо ибтикор ва ҳидоятҳои бевоситаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати ворид намудани техникаҳои замонавӣ ҳамкориҳои судманд бо ҳукумати Ҷумҳурии Халқии Хитой роҳандозӣ гардид. дар доираи ҳамкориҳо соли 2021 мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо Ҷумҳурии Халқии Хитой созишнома оид ба кӯмаки техникии бебозгашт ва ворид намудани 466 воситаҳои нақлиёти гуногуни коммуналиву мусофиркашӣ ба мувофиқа расонид. Китай и Кыргызстан ближайшие соседи и очень дружественные государства. Между нашими государствами и между народами имеется только срочная, давняя, традиционная дружба. И в эти праздничные дни, потому что сейчас мы с нашими таджикскими друзьями отмечаем 30-летие установления типа отношений между нашими государствами. Мы очень рады, что уважаемые председатели, уважаемые Рустами Эмомалӣ и дорогие наши таджикские коллеги и друзья организуют такую же презентацию. Это символично и имеет очень важное значение. Я думаю, что это еще раз говорит о том, что между нашими государствами и между нашими народами очень дружественные отношения. И наше дружественное сотрудничество развивается и укрепляется во всех областях. бо амалӣ гардидани созишнома дар 16 марҳила то имрӯз 413 адад техникаҳо вориди пойтахт гардид ва 53 адади дигари онҳо дар ҷараёни воридшавӣ қарор доранд. ба раиси шаҳр зимни рӯнамоӣ 155 адад автобусҳои мусофирбари гуногун ҳаҷм, 52 адад автомашинаҳои борбарӣ, 48 адад автомашинаҳои махсуси партовкашонӣ, 40 адад мошинҳои обпошӣ, 22 адад мошинҳои хурди боркашии дуқатора, 20 адад автомашинаҳои сӯхторхомӯшкунӣ, 1 адад грейдер, 18 адад каток, 7 адад автокран, 15 адад эвакуатор, 1 адад таҷҳизоти тақсимкунандаи қир, автомашинаҳои қубуртозакунӣ, инчунин техникаҳои махсус гардонида шуда аз қабили 7 адад барои ташхису таъмири қубурҳои оби гармӣ, 1 адад маркази идораи техникаҳои сӯхторхомӯшкунӣ, 4 адад автомашинаҳои ёрии таъҷилӣ, 1 адад барои интиқоли гидрохлориди натрий ва ғайра муаррифӣ карда шуданд. имрӯз чунон ки шоҳид ҳастем бо дастгириҳои муҳтарам раиси шаҳри Душанбе бо нав гардидани парки технологии корхонаи коммуналӣ аз ҷумла корхонаи коммуналии мусофиркашонии шаҳри Душанбе ва имрӯз мо шоҳид ҳастем ки дар ин автобусҳои ва дигар техникаҳои муассисаи корхонаи мухталифи шаҳри Душанбе ки дар мабнаи 413 ададро ташкил медиҳанд барои беҳбуд бахшидан ба вазъи хизматрасонию ободонию ва на фақат барои самти нақлиёт ва дигар самтҳо бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе рӯз ба рӯз афзоиш ёфта истодааст. аз ин иқдомҳои муҳтарам раиси шаҳри Душанбе мо мутахассисони соҳаи нақлиётро боз ҳам водор месозад ки мо боз тамоми сайру кӯшишҳои худро
برای بهبود بخشیدن و بلند برداشتن وضع خدمترسانی نقلیاتی در شهر دوشنبه برای مسافران و مهمانان شهر دوشنبه باز هم بلند برداریم و کارخانه با نو گردیدن تکنیک‌های نو زمانه‌ای باز هم تمام خدمترسانی مسافرکشان در شهر دوشنبه به طور خوب و نظرس برای خواهد ماند. اطلاع داده شد که تکنیک و تجهیزات کمونالی وارد شده موافق طلبات و ضرورت به ساختارهای مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه از جمله کارخانه‌های کمونالی پرتابکشانی، آبادانی، باغ‌ها، آب و کاریزی، نگهداری استفاده برای راه‌ها، گرمیدهی، مسافرکشانی و ساختار خاموشکنی داده شدند. در رابطه با این با اشتراک متخصصان جمهوری خلقی خیتای طول یک ماه با مسئولین و کارمندان کارخانه و مؤسسه و ساختارهای مربوطه مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه طریق آنلاین درس‌های آموزشی گذرانیده شد. کارخانه وای دولتی راهساز یکی از کارخانه‌های میباشد که در شهر دوشنبه در سمت ساحه راهسازی فعالیت می‌نماید و این موضوع با دستور هدایت‌های رئیس شهر دوشنبه محترم رستم ایمالی تکنیک‌های گوناگون ساختمانی راهسازی به کارخانه وارد گردیده است که این هم باشد بهر بلند برداشتن سطح و صفت راه‌ها و مطابق نمودن راه‌های اتومبیل شهر دوشنبه به استانداردهای بین‌المللی میباشد. تکنیک‌های نو وارد گردیده به چون چرا در سمت فعالیت ساحه راهسازی یعنی میتواند که سطح و صفت کارها را بلند بردارد و ما متخصصان را به آن وادار می‌نماید که راه‌های حدود شهر دوشنبه را راه‌های اتومبیل را به معیار و استانداردهای بین‌المللی مطابق نماییم. مورد به ذکر خاص است که با وارد گردیدن تکنیک‌های کمونالی مذکور پارک‌های تکنیکی کارخانه‌های ساحوی پررنوسازی گردیده تکنیک‌های موجوده پراقتدار کرده شده фаъолияти онҳо боз ҳам самаранок ба роҳ монда мешавад. Под бодрым и сильным руководством уважаемого президента Эмомали Рахмона Таджикистан и особенно наш турецкий таджикский народ обязательно достигнут еще больших успехов в развитии своего экономики, социальных сферах и полностью государства. И мы уверены, что наш турецкий Таджикистан только что отметил 30-летие независимости и суверенитета. И наши таджикские друзья обязательно достигнут еще замечательных достижениях и встретят свою 35-ю годовщину и успешно осуществить и выполнить все цели развития, поставленными национальным посланием уважаемого президента его превосходительства Эмомали Рахмона. раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ таваҷҷӯҳи намояндагони сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанберо ба истифодаи самаранок ва мақсадноки техникаҳои воридшуда ҷалб намуд. ҳамчунин ба масъулин ва ронандагону кормандони корхонаҳои коммуналӣ ва дигар сохторҳои марбута ҷиҳати дар ҳолати хуби техникиву санитарӣ нигоҳ доштани воситаҳои техникӣ дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. иброз намуданд ки роҳбарияти шаҳрдорӣ минбаъд низ барои таҳким бахшидани заминаҳои техникии корхонаҳои коммуналии шаҳр ва муҳайё намудани шароити хуби корӣ ва дар ин замина барои боз ҳам беҳтар намудани хизматрасониҳои коммуналӣ барои сокинону меҳмонони пойтахт тадбирҳои заруриро роҳандозӣ менамояд. мавзӯи дигар 4 ташаббуси сатҳи байналмилалии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳалли мушкилоти марбут ба об ки таи 2 даҳсолаи охир татбиқ мегардад барои соҳаҳои гуногун заминаҳои босуботи рушдро фароҳам овардааст. бо мақсади тақвияти ҳамкориҳо дар соҳаи об моҳи июни соли ҷорӣ дар шаҳри душанбе конфронси дуввуми сатҳи баланд оид ба даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 баргузор мешавад. гузориши маҳмадалӣ сафар. соли байналмилалии оби тоза 10-солаи байналмилалии амалиёт об барои ҳаёт 2005-2015, соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об ва 10-солаи байналмилалии амал
об барои рушди устувор 2018-2028 аз шумули 4 ташаббуси муассири ҷумҳурии тоҷикистон ба шумор меравад, ки дар сатҳи ҷаҳонӣ амалӣ мешаванд. Дар заминаи ин ташаббусҳои кишвари мо вобаста ба мушкилоти сатҳи ҷаҳонӣ марбут ба об тадбирҳои муҳиму саривақтиро амалӣ намуда истодааст, ки ин раванд қабл аз ҳама ба ҳалли тадриҷии паёмадҳои номатлуби тағйирёбии иқлим ва истифодаи босамари захираҳои обӣ дар сатҳи минтақа ва ҷаҳон замина хоҳад гузошт. ташаббусҳои бевоситаи президенти мамлакат ҷаноби илоҳи имомалӣ раҳмон дар арсаи байналмилалӣ худ аз шаҳодати соҳиби истиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон дарак медиҳад ва пайваста ин пешниҳодҳо барои рушду нумӯю ва пешрафти соҳаи об дар ҷаҳон ва дигар давлатҳо чуноне ки якдилона дар маҷмӯи созмони милали муттаҳид қабул гардид ҳамоҳангӣ хеле бо ҳам фароҳам овард ва дар назар аст ки дар соли ҷорӣ ва солҳои минбаъда семинару конферансҳо баргузор мегарданд, ки дар он бевосита масъалаҳои глобалии об дар сатҳи ҷаҳонӣ баррасӣ мегардад. силсилаи ташаббусҳои ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати ҳалли мушкилоти об дар ҷаҳон, ки дар сатҳи байналмилалӣ ҳамчун раванди оби душанбе пазируфта шудааст, кишвари моро дар арсаи ҷаҳонӣ ба таври хос муаррифӣ кардааст. дар доираи амалишавии иқдоми чоруми тоҷикистон 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 дар сатҳи миллию минтақавӣ ва ҷаҳонӣ вобаста ба масъалаи тағйирёбии глобалии иқлим ва зарурати талошҳои муштарак барои рафъи оқибатҳои он ҳамчун мушкилоти ҷиддии замони муосир мавриди таваҷҷӯҳи хоси кишвари мо қарор гирифта, дар ин самт аз имконоти мавҷуда истифода карда мешавад. чуноне ки дар ҷаҳон маълум аст камобӣ дида мешуд ва бениҳоят ҳамин нуқтаи назарро байномад гирифта пешвои миллати мо президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ чунин пешниҳодро намуданд, ки бояд ки мо дар ҳамбастагӣ тамоми давлатҳо қатъи дар сатҳи ҷаҳонӣ ин захираҳои обро сарфакорона самаранок истифода намоем. ҳамон тавре ки маълум аст тӯли чанд даҳсолаи охир тақрибан 3/1 ҳаҷми умумии пиряхҳои мамлакат, ки зиёда аз 60% захираҳои оби минтақаи осиёи марказӣ аз онҳо ташаккул меёбад, аз байн рафтааст. дар ноҳияи рашт ҷамъомади гирандагони стипендияи президентии муассисаҳои таълимии ноҳияҳои водӣ баргузор гардид. гузориши Дигули Маҳмуд. ҳамоиши гирандагони стипендияи президентии муассисаҳои таълимии ноҳияҳои рашт, тоҷикобод, лаш, нуробод ва сангор дар толори маҷлисгоҳи коллеҷи тиббии ноҳияи рашт баргузор гардид. бо шарофати истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон давоми 30 соли охир садҳо мактабҳои нави замонавӣ бунёд шуда, бо фароҳам овардани шароити таҳсил сифати таълиму тарбия боз ҳам беҳтару хубтар гардида хонандагон дар озмунҳои фаннӣ фаъолона ширкат меварзанд. ин аст ки бештари хонандагони соҳибистеъдоду болоёқати муассисаҳои таълимии ноҳияҳои минтақаи рашт ба гирифтани стипендияи президентӣ мушарраф гардиданд. дар ин радиф ҳамасола шумораи зиёди духтарони ноҳияҳои кӯҳистон аз баракати квотаи президентӣ соҳиби номи донишҷӯ мешаванд, то баъди соҳиби касбу ҳунар шудан ба халқу ватани худ хизмат кунанд. боиси ифтихор аст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои насли ояндасози миллат тамоми шароитҳоро фароҳам овардааст, то ин ки ба сатҳу сифат дар ҳама зинаҳои таҳсилот омода кардани кадрҳои баландихтисос, боло бурдани завқу рағбати хонандагон ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ, технологияҳои иттилоотӣ ва аз худ кардани забонҳои хориҷӣ, махсусан забонҳои русиву англисӣ таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа зоҳир карда шавад. баъдан ба 117 нафар гирандагони стипендияи президентии муассисаҳои таълимии ноҳияҳои минтақаи рашт шаҳодатнома ва маблағҳои пулиро супориданд. дар ин ҳамоиш гирандагони стипендияи президентӣ ваъда доданд, ки дар оянда савияи дониши худро боз ҳам баланд бардошта, онҳо номи пурифтихори гирандагони стипендияи президентиро барои худ шарафу ифтихор медонанд, то дар оянда соҳиби касбу ҳунар шуда ба ватани азизамон хизмати софдилона намоянд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз минтақаи Рашт. биёндагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом расид. хайр, саломату сарбаланд бошед.